سلام دوستان گرامی من بابا جنزاده اسرافیل حسین دکتر علمای حقوق شناسی پروفسور امروز میخواستم که در گرد و اطراف موضوع خیلی مهمی که برای هم شهروندان برای هم علمان هم متخصصان خیلی مهم باشد با شما صحبت کنم این هم می باشد حقوق غیر ملکی و شخصی می که در چی در نظریه و چی در عملیه خیلی مهم باشد و خیلی بسناک هم می باشد. بنابر همین در تجربه سودی خیلی بحث ها اوید به این مسئله ها زیاد می باشند بنابر همین ما تصمیم گرفتیم که این موضوع رو به شما کشاده دیم ما پیش از هم میخواستیم که مضمون ماهیت این موضوع را شما فهمید و حقوق شخصی و حقوق شخصی غیر مل ملکی که یکی از پردمتی حقوق گرجنی جمهوری تویستان به سومیرواد خیلی مهم می باشد این به هر یک شهروند جمهوری تویستان دخت دارد чунки ҳуқуқҳои шахсӣ ин ҳуқуқе мебошанд ки ба ҳар як кас вобастагӣ дорад ва ҳар як кас бояд ки имрӯз ҳуқуқои худро на танҳо амалӣ инчунин чи ҳимоя намояд бинобар ҳамин даргириту аттирофи ҳуқуқои шахсии ғайримолмулки ва ҳимояи онҳо имрӯз бо шумо суҳбат хоҳем намуд неъматҳои ғайримоддӣ мегӯянд ёк ҳуқуқои шахсии ғайримолмулкӣ асосан дар навбати худ ба ду тақсим шаан ҳуқуқои шахсии ғайримолмулкӣ ба ҳуқуқҳои молмулки вобаста буда ва ҳуқуқои шахсии ғайримолмулкӣ ба ҳуқуқҳои молмулки вобаста набуда яне ин аҳамият дорад мо поинтар гуфта мегузоем ки манидолат дар ин боеӣ мегӯем умуман дар қисми панҷуми моддии якуми кодек гра ҷмуритоикистон неъматҳои моддӣ дар онҷо танзим карда мешавад дар тоикистон нишон дода шудаки танзим карда мешавад ва дар модди 17и кодекси граждани ҷумрии тоикистон неъматҳои асосии ғайримоддиро чи номбар карданд акнун ман гуфтем дар инҷам номгӯ пурра нестанд ин номгӯам кушода мондаги аст дар қонунгузорӣ умуман ба тариқи ани қатъӣ ин ё он номгӯро гуфтанд хеле мушкил аст бинобан дар бисёр ҳолатҳо قانونگذار همین نامگوی ها رو کشاده میموند که اگر یک نامگوی نو پیدا شود دیگر و این را کردن ممکن است بنابراین همین با این نامگو داخل میشن پیش از این حیات و سلامتی اعتبار شخصی شان و شرف مسئولیت شخصی نام ناموس و نام نیک اعتبار کاری دقنابزیر حیات شخصی سیر شخصی و ایلوی حقوق جایی وزکنی و انتخاب آزادی استقامت محل زیست حقوق بنام، حقوق مالی و غیره هم می باشند. این خیلی زیادی می باشد که ما همین آن را در اینجا گفتم که قانونگذار هم نامبر نکرده است و ما در این یک صحبتی که با شما میکنیم همین این پهلوی را با پرگی کشاد داد اما تا امکان هست ما میخواییم که به هر یک آن نامگوه هایی که در همین کادکس گراجدنی همچون ابیکتی آن... حقوق گراجدنی مناسبتی حقوق گراجدنی پیش میشه با شما صحبت میکنیم مضمون و آن را با شما کشاده میتیم که تا به شما فهمه باشد که حقوق شخصی غیر مال ملکی و نیمات های غیر مادی چی را در نظر دارند. این خیلی چیزی مهم می باشد من برای شما گفتم که اگر این چیزی مهم نمی بودگرد در سطح کنسیانی آن تنظیم کرده نمی شود بلان هم همه وقت حقوق و آزیاده شخص منفیت های شهرمندان همه وقت در همه جا باید در سطح اول استاد بینو برامین ما وقتی که شرمان رو در سطح اول دمی مونیم مثلا مال ملک در سطح اول مونیم این علاقه خودش ба ҳамин давлат нишон метиҳад ки вай давлат ба чи давлати иҷтимоӣ нест аммо дар конси мобинед гуфтааст ки давлати ҷумурии тоҷикистон давлати иҷтимоӣ мебошад яне ҳама чиз барои шаҳрвандон ҳамаи беҳбудӣ ҳамаи неъматҳое ки мисол давлат меофарад дигароил меофарад ҳамаш барои шаҳрвандон нигаронда шудааст барои ҳамин мо дар инҷо дар бораи неъматҳои модди сухан мекунем ҳуқуқҳои ан шахси ғайримолмулки олимонам дар байнашон баҳс мекунанд ки бедҳами мегяд уқуқоша ҷудо кунемяд неъматҳоша ҷдо кунем бароиан ҷудо кардани ҳамин ки хеле мушкил аст имрӯз ҳамин чизоро чи дар якҷоягӣ мебинанд дарақтам неъматҳои ғайримодди ин маҳаки ҳамин ҳуқуқои шахсии ғайрималмулкӣ мебошанд вақте ки дар бораи маҳакгап мезанем мо барои ҳамин бисёр олимон имрӯз тадқоҳо гузаронданд ки биедмегяндамин ҳуқуқое ҷудо кунемнд неъмато докунем набоша дар баъзи ҳолато ҳамино ба якдигираш рост меоянд ва ҷудо кардани оно хеле мушкил шуда монд бинобар амин олимо гуфтандато ҳамина пурра муайян кардан тадқиқоти илми гузарондан иед якҷоя барраси кунем хай оянда ки имконият шуд ба хулоса ки омадам иа до карҷдоекун нд олимо дара асарҳои илмиашон да тадқиқотои илмиашон дар баъзи ҷоо ҷудо кардоо аммо хеле баҳнок аст барое ки дар баъзе узъҳо ва ҷудо карда намешавад мисол мисол мегурем ҳаёт ҳуқуқ ба ҳаётг ҷудок уқуқ ба ҳаёт ҳаёт но ҷудо кардан хеле мушкил аст барои ҳамин ё саломати ҳуқуқ ва саломатӣ баъзе чизое аст ки аз якдигара ҷудонашаванда астанд бинобар ҳамин баҳсҳо пайдо шуда бад қонунгузор вақте ки баҳ пайдо мешвад қонунгузорчизо танзим намекунад то пурра ҳалли худашро дар илм агар наёбад ин ё он категория ин ё он мафҳум вай чизро дар қонун ҷой кардан худаш нодуруст ҳаст барои ки ва духӯрагӣ пайдо мекунад муносибатҳобо халар мерасонад оянда танзим кардан ҳифз кардани онҳо мушкилот пайдо мешавад бироамин имрӯз мо хай дар бораи ан ҳардашро дар назар дошта суҳбат мекунем бо шумн тамошбад шумо ин чизро бояд фаҳмед бояд дар ояндаам дарк кунед ки ҳамин уқуқҳои ашахсии ғайримолмулки ва неъматҳои ғайримоддӣ ин дар якҷогӣ баррасӣ менавем анаку дар навбати худ неъматҳои ғайримоддӣ ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд ба гурӯҳи якум ин ҳуқуқои шахсии ғайримолмулкие ки ба молу мулк алоқаманданд ихеле ки дар боло гуфтам мо ва дуюм ин ҳуқуқои шахсии ғайримолмулки ба молу мулк алоқаманд нестанд ин ба худ мо аҳамият дорад барои чи вай вобастаги доранд ё вобастагӣ надорандио این چیزی هستن که حقوقی هستند که به واسطه به مال من سال حقوق به مال ملک وابسته نبوده من میگم حقوق به حیات حقوق به سلامتی یک مال ملک در اینجا نیست برای که درختم اینجا چی؟ قبل در بولی حقوق فطری انسان میرود نباشد حقوقی هستند که به مال ملک وابسته دارن حقوق معلیفی مثال این مثال در اینجا چی؟ مبلغ نیفتش ممکن مثال یا آدم ها مثال خوب به اختلاعات ино яъне мазмуни молумулки ҳаст ин ки аз вай молу мулк даромад чиз мегирад иол набошад ҳас ҳуқуқе ки ба молумулк дахл надорам мисол ё мана мисол мегунем ҳуқуқ ба тасвир исол дар назар дорем мисол ин ягон гуна чи ва мазмуни молумулки надорад дар инҷо барое ки дар бораи сурат сирати каш мерад ё ин ки дар бораи ҳуқуқ ба ҳуқуқ ба намуди зоҳирии инсон дар ягон гуна молу мулк нест яъне вай кадом сира сурата ба худ мегирад вай худаш ҳал мекунад мисол ҳоли ман поёнтар дар ин бора гуфта мегузарем ки ё ҳуқуқ ба ном и ягон ба молу мулк дахт надорад мисол а бисёр чизо ҳастанд ки мо бо поёнтар дар ин бора гуфта мегузарем ки чиоро дар назар дорад аммо олимо ҳамин барое ки ҳамин фаҳмо шавад ҳуқуқоро тақсим карданд ки кадом ҳуқуқоаш мисол ба чи дахт дорад мисол бинобар ҳамин вобаста ба мақадба мақсади ба амал баровардан яне ҳуқуқоро ба якчанд гурӯҳо тақсим мешуад ин якумаш барои таъмини фарди асосии шахси равона шудааст яъне ҳамин шахс ки аст киаст ҳамин чизба шахси мисол ба ин уқуқо чро до мешад уқуқ ба ном мисол яне ҳуқуқ ба ном ана бинед ки шумоя бо номатон муайян мекунад ки шумо кистед аз якдигар фарқ мекунанд яне ҳуқуқки барои фардисози шахсиаст ё ҳуқуқ ба тасвири шахсӣ ҳамин сирату маи шумо аз якдигар фарқ мекунанд ки ҳамин шумо аз ин кас н номи шумо срати шумо алакай фарқат мекунад шуморо аз дигар шахсне фардисоз фардикунони шах уҷудебиад ё ҳуқуқ ба шаҳну шараф ё эътибори корӣ ин ҳар як кас шаҳну шарифи худаш дорад هر یک از اعتباری کاری خودش رو دلار مثال مثال در شاهی خوشناس می و مثال شان شریفی خودش داره اعتباری کاری داره اگر مثال اگر روزنامه نگار باشه ژورنالیست باشه مثال و یا با اعتباری کاری خودش داره دیگر چیزا داره مثال ما در پوینتر بعد گفته میگوزیم که اینا به چه اهمیت دلار مثال هر اینکه که این حقوقی ای که شخص یک شخص رو از شخص دیگر چی فرق میکنه یعنی فردی کنونی شخص میباشد ما با همین ҳуқуқояш шахсро мо чи аз якдигар фаре ҳамин шахсро бо ҳамин ҳуқуқояк мешиносем мо дигараш ин гурӯҳи дигараш барои таъмини дахлнобазрии ҷисмонии шахсия равона шуданд анакнун ба ин чизмешвад ҳуқуқ ба ҳаёт ва саломатӣ ба беҳбудӣ муҳити атроф ва ғайра хеле бисёр и ҷанбаа акнун и чиро дар назар дро мисол ҳуқуқ ба ҳаёт дар модди 8ди кони омадааст ки еҷ кас беасоси қонунӣ аз ҳаёт маҳрум карда намешавад ҳоли бинед дар сатҳи констисионӣ мо ҳуқуқ давлат як намуди ҷазоро пешбинӣ карда азои қатл гарчанде ки мо моратория гузоштагием то ҳол набошад дар қонунгузории мо пешбинӣ шудаас ҷазои қатл бинед дар модда 8жд бароетаки беасоси қонунӣ шахсро аз ҳаёт маҳрум карда ес дар навбади худ ҳуқуқ ба ҳаёт чиро бо даразат дорад ҳозир технологияҳои наборомадаги дар ҳам медисина дар белога дар химия дигар чизо имрӯз узвҳои бадани инсон узвҳои бадани инсонро пайванд месозанд бофтаҳои инсонро иваз мекунанд бинед хунро аз як шахс ба шахси дигар мегузаранд н аз донор мегиран ба шахдигарегузаандбинед ҳуқуқ ба ҳаёти инсон чи қадар аллакай вайҳо метиад мсол ин чизо оли дар қонунгузори мо нав пайдо шуда мисол мо дар бораи мисол иваз намудани бофтаҳо мисол ё узвҳои бадани инсон нав қонун қабул кардамоинқадар мо таҷриби зиёднадорем дар тоҷикистон ҳозир мо як маркази ҳамин пайвандсозӣ дорем мисол а ин масъала ва кор мекунад نباشد حالا ما خیلی قفا ماندیم این با. در اقتا همه تکنالوگی مالی قفا ماندیم ما حالا تجربه ماندیم نباشد علاقه خودش پیشروی هستند در قانونگزاری هم هستند امروز روز قراری حکومت جمهوری تاجستان هست فرمایش های وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی جمهوری تاجستان در این بالا علاقه با طب رسیدگی خیلی پیشروی هست یا حقوق به سلامتی هر کس امروز چی؟ حقوق به سلامتی دارد نیست شما وقتی کی سلامتیتون رو میکنید یا برای گزارنده تشخیص ها مثال شما میتونید با مؤسسه های دولتی مثال تندرستی مراجعه کنید مؤسسه تندرستی دولتی است در آنجا ما حاضر مخصوص قرار کنید جمهوری تاجیکستان بلامدگی که در کدام حالتها ها مثال خدمات رسانه های بی پول گزارنده می یا قدم کدیگار شرمندان حقوق کفالت های امتیاز امتیاز نگ دارند н кафолат дода ки имтиёз доранд ки баъзе намуди хизматрасониҳо мисол маблағашонро кам кардабалшон бепул пешбинӣ кардагастанд яне ин дар муассисаҳои е тандурусти давлатӣ имрӯз ғайр аз ин муассисаҳои шахсии тандурусти ба вуҷудоанд ки онҳо хизматрасони гуногун мекунанд ваом алакай бинедмана шаҳрвандон метавонанд ба онҳо муроҷиат кардаиол به سلامتی خودشان درست کردن یعنی حقوق به سلامتی انسانی یعنی به بهبودی محیط اطراف این روز راست هم در تایستان به این مسئله خیلی کم احمد میتیم نباشد اساسی سلامتی انسان اما اساسی درازمدتی حیات انسان اساسی آینده نسلی همی سالم انسان این به بهبودی محیط اطراف وابستگی دارد ба ин чиз он қадар аҳамият наметием хай муҳити атаро ба даст мегем хай дар тоҷикистонам он қадар набошад заводу фабрикаҳои заҳролоткунада кам ҳастанд барои ҳамин мумкин мо камтар ба ин эътибор метиҳем набошад дар давраи шӯравӣ дар ҳамин шаҳри қурғонтепа заводи вай буд кимиёви вай буд дар ёвон азоти буд ки вай як вақт як ҳамин амон вайроншавӣ ба вуҷуд омад дар ҳамон ҷо садама қариби қисми ҳамун одаморо мисол заҳролу накабдмисол яне вақте ки муҳит заҳролуд мешавад ва ба инсон таъсир канор мерасонад ин чиз а мана биед амин чернобел мана мисол агар як чизи мисоли оддӣ биёрем магар мана муҳити атрофро чихеле заролуд кард ки даҳсолаҳо то ҳатто садсолаҳо мумкин ас дар онҷо инсон зиндагонӣ карда наметавонад мисол дар онҷо мисол замина кор фармида намешавад исол инне муҳити атроф барои инсон хеле муҳим мебошад бинобар ҳамин بسیاری در بسیار حالت ها حیات و سلامتی انسان از بهبودی محیط اطراف وابسته دارد در این باره ما در جمهوری تاجیکستان قانون های مخصوص قبول کرده که سند های حکومتی و وزارت داره قبول کرده شده گی در اختم اما حالا تا در درجه که مثال با هوای ما مثال یک دو اطراف محیط اطراف ما زرد باشه اونقدر خطر نداره ما در تاجیکستان نباشه به این نگاه نکرده باید که ما چی به این اعتبار تیم که وقتی که ما بینیم که یکان جا را مثل زهرالوت کرده استونامی آبی نشکی میاد زمین به میاد دیگر چیز ها با ما باید چی حقوق خودمون رو چی حفظ نماییم با طریق سودی می با با دولتی مراجعه نمیدیم داریم بالا مثلا پرکراتور از دیگر مقامات نظارتی هستند که این مسئله ها به کار میبرن باید مراجعه کنه ما این مسئله رو بالا چی مطلب نمیشه واقعی این نه تنها برای ما شما آینده نسل آینده ای ما و کسلی که بعد مثال در بطن همین مادر کودکی بوجود در اونجا بوجود نمیدش این خیلی مهم می باشد که ما همین پیشگیری کنیم سری وقت باید, باید که محیط اطلاق رو چی سالم گردانیم دیگرش این گروه دیگری و این برای تامین مختلف شخصیت در جامعه روانه این حقوق با و حیات شخصی دخنابسیلی مکاتبات گفتگی تلفنی دخنابسیلی منزل و غیره همین چیزا بینیم که همین چیزایی که من سال همین در گروه سیمی همین حقوقا نمبر کردیم همین حقوقا дар сатҳи конститутсионӣ ҳифз карда мешавам манамин ҳуқуқ ба дахлнопазирии ҳаёти шахсӣ дар конуи махсус меъёр пешбини шуда ки ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад ки ба манзили шахс дарояд фамди то агар барои вай чӣ иҷозати суд набошад мисол ё ин ки дахлнопазири мукотибот гуфтугӯои телефонӣ инабинед то агар суд иҷозат над мақомотҳои мисол ҳифзи ҳуқуқ пеш аз ҳама он мақомотҳое ки фаъолияти оперативӣ ҷустуҷӯӣ мегузаронанд ҳуқуқи гузарондани ҳамин гуна фаъолиятро ба даст намебиёранд бароикин ҳуқуқҳои кониссионии инсон аст бояд ба ҳаёти шахсӣ ба дахлнопазили мукотиба гуфтугиои телефонӣ бояд дахл накунем ё инки дахлнопазили манзил чгуфтем дахлнопазили манзил хеле муҳим аст ба хони як кас даромадан ғайри қонундаомадан ҳамаи ҳамин чизоеи уқуқе ки дар ино номбар кардем дар кодекси ҷиноятӣ бо кафолат дода шудае ки агар касе ки ҳамин ҳуқуқоро вайрон кунад ҷавобгири ҷиноят пешбиншудааааабид конститусия на танҳо эълон мекунад ҳуқуқро дар натиҷа бо қонҳои гражданӣ бо кодекси ҷиноятиҷумион ба онҳо кафолат аст ки касе ки ҳамин ҳуқуқҳоро вайрон мекунад чи оянда ба ҷавобгарӣ кашида мешавад ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ба ҷавобгарии интизомӣ ба ҷавобгарии гражданӣ ва аоайриҳо яъне ин ҳуқуқҳо хеле ҳуқуқҳои муҳим мебошанд барои шар яъне бояд шаҳрманд худашро дар ин ё онҷо озод ҳис кунад ва бояд донад و یا حیاتی شخصیش با با منزلی وای با مکاتباتی که به مثال مثال با طریق تلفنی میشوند مثال با با طریق اینترنت میشوند مثال می با طریق پوشت میشوند میگه که مکتوب هم نویسمی باید که وای دوند که همین داخل نفوذید است یعنی مضمونی او با دیگر شخص شخصی همین کشور نیست می باید همین شورا باید دوند بنابراین آزاد باید در دولت زنانی کرده خودش آزاد آزادی استقلال ин хеле муҳим мебошад бинобар ҳамин ҳоли дар ҳамин рӯзномаҳо дар маҷаллаҳоям бояд ба ҳамин чиз эътибор иҳанд ки ҳамин ҳаёти шахсии шах дар ноаи мукотиботу гуфтугӯи телефони чизоро бояд дар онҷо ошкор накунанд бе иҷозати шахсе ки ҳамин чизро кардааст ошкор намудаон ҷавобгариро пешбинидаас бароамн бояд шиносон доранд ки дар чунин ҳолатҳо чи хел ин ё он ҳуқуқи шахсро фнамоядам ба тариқи суд ҳиф карда мешавадно бинобар ҳамин дар кодекси гражди ҷмурии тоикистон дар модда 74 шарт ва тартиби ҳифзи шаҳну шараф номӯс эътибори корӣ муайян шудааст тибқи он агар шахси паҳнкардаи маълумоте ки шаҳну шараф ба эътибори кори шаҳрвандро паст мезанад дурустии чунин маълумотро ба исбот нарасонад шаҳрванд ҳақ дорад аз тариқи суд радяи чунин маълумотро талаб кунад ин на танҳо радияро талаб кардан инчунин чи метавонад вай талаб намояд ки ҷуброни зарари маънавӣ ба вай рӯёнда шавад ва барое ки на танҳо ва аз ин зарар дид амту зарари ҳамту рӯхан дид инчунин чи вай барои барқарор намудани ҳаминаш бояд чи як ҷубронива зарари маънавӣ бояд гирад ки вай шахса бо ҳамин роҳ чӣ ба ҷавобгарӣ кашад ки дар оянда ба чунин корро даст назанад ҳамин худаш шаҳну шараф ноуну дар баъзе ҳолатҳо аз ҳаёти инсонам қимат астанд ҳоли мо эътибор наметаим ба ин чизҳо агар шумо аз тарих аз адабиётҳои бадиӣ медонед ки то ҳатто барои барқарор намудани шаъну шарифу номус одамҳо ба дуил брондашо куштагианд мисол ҳар мисоли оддӣ мебиёреммаам лермонт пушкин мисол барои ҳифз намудани шаъну шарифу номуси худ ҳаёти худашро дариқ надошт яъне биинед ки дар баъзе ҳолатҳо шаъну шарифу номус از همین حیات هم قیمت بوده است فهمیدی برای بر همین با... مخصوص با, با همین آ... خلق خلقت روی که ما خونی گرم داریم با چخل که ما اسلام را رو میپرستیم ما ما خیلی بلند است شان و شرفمون بلند است بنا همین ادم ها در وقتی که ناموس اش میرسه شان و شرفمون میرسه بسیار با حیات خود تو حتی وای نگاه نمیکنند ин чизоба бояд мо эътибор тием ки биср вақте ки аризаҳо менависем вақтеи муроҷиато мкунем суҳбатҳо мекунем бояд амн дар вақти мубоисаҳо мо бисёр нозикона бояд рафтор намоем ки ба ҳамин номуси як кас нарасем ба шарим шариф як кас нарасем эътибори кори вайро пастшарифашро паст мезанем бароек ин барои мо хеле муҳим мебошад биинед ки яъне аз ҳаёт одабид میگوید من به حیات در کنیم من به میگوید نموس هم باید بلند باشد تا حتی بروی همین نموس شیفت کنیم اخیلی خودش رو از حیات نیست میکند همین قدر مثال شان, هم همی شان و شرف و از حیات اون انسان هم بلند میستند در بعضی حالت باید همین چیز ما به این چیز باید اعتبار داریم بینا ما همین اگر معلومات که شان و شرف یا اعتبار کاری شروعان رو پس میزند از طریق واسطه اخبار ایمون پنگ گردند باشد آنها باید در همان واسطه اخبار ایمون به رد کرده شوند ҳоли мо биинем дар қтам таҷрибаи суди ҷумҳурии тоҷикистон ҳамин чизҳо ҳаст ва журналистҳоро ё ин ки ҳамон идораҳои рӯзномаҳоро ба ҳами суд медиҳанд ки маълумотҳои нодурустро паҳн карда агар маълумотҳо дарақтан ҷой дошта бошад ва агар шумо мисол агар озод кунед мисол ба шахсб عمر رسانه دیگر و یکان جاوگر رو پیش بین اگر در می همین چیز باشاز. اگر نباشد و شما همین چیزها رو مثل معلومات رو آ... به با طریق واسطی اخبار عموم پنگ کنید این جاوگر رو پیش بین نمی بعد یک ترتیب اشخاص بایدم که ردیه حالی پایین میگیم ردیه بیموز کردیم اینجا با ترتیب ردیه کنی کنید پیش بینی کرد از قانون бинобар ҳамин агар маълумоти мазкур дар ҳуҷҷати ташкилот дарк гардида бошад чунин ҳуҷҷат бояд иваз ё бозхон карда шавад хархел ҳуҷҷатҳо менависанд одама таҳқир мекунад ё ин ки шану шарифаш пас мезананд бароаамин ҳуҷат ё бекор мекунад и ки аз ан мақомоте ки уда бозхон мекунаки а хато карди баъд радя тартибашаудм радя ё ҷавоб бояд дар бахши махсус ё дар ҳамон саҳифае ки ба ҳамон урфе чоп шавад ки маълумоти радшаванда ба табр расида буд мисол рӯзнома дар саифа якумаш бошад дар ҳамон саҳифа бояд чоп кунед дар ҳамон ҳаҷме ки мисол шумо шандшара паст дар ҳамон ҳаҷм бояд чоп кунед яъне ин аҳамиятнокиш бинед ки мегӯяд к ту як намуди ҷавобгарина дт маҷбур мекунад ккунд дар ҳолати радя мисол чоп накарда ва накардан ва идораи рӯзнома ҳамон шахсе ки амонро накардаас ба ҷавобгарӣ каштаешавад ин хеле муҳим мебошад имрӯз мо бояд пеш аз ҳама ба уои инсон бояд аҳамият дием агар мо шаҳри шарифи инсон эътибори кори ӯро агар мисол мананабардорем агар мо имрӯз дар ҷомеа гёи шахсро муайян карда намедонем бнам инсон шахсият имрӯз дар ҷомеа пайдо мешавад вахше ки як одаме ки мисол обруманд аст мисол ва мисол як мансаби بلندی مثال دولتی یا جامعه دل مثال در اختم همه میشن و سبب پس نه چند چند پس چی میشد ولی بنا بر این در چنین حاله خانم زد وقتی که برادر اگر شما در اختم معلومات داشته باشید همین گونه مثال معلومات حقیقتان هم هست، گام نیست شما میتونید وایلو مثال آزاد با تابی همراه سونه چون ما وایلو ба тариқи рӯзнома мегӯедми ба мактубҳо менависедми ба сайти интернетӣ мепарозид шумо худ доред вақте ки ҷой надошт бошад а онунгузор ё ин ки исбот карда натавонед ки ҳамин ҷой дорад ҷавобгирӣ пешдарнбора бинобар ҳамин мувофиқи модди 71ходмитоикитон агар ба шаҳрванд дар натиҷаи амалҳои вайронкунандаи ҳуқуқи шахсии ғайримоддии ӯ ё ба неъматҳои дигари ғайримоддии шаҳрванд тадилкуа зиёни маънавӣ пеш аз ҳама н ба зиёни маънавӣ чӣ дохил мешавад азобу шиканҷаи ҷисмонӣ ё рӯҳӣ расонда шуда бошанд инчунин дар ҳолатҳои дигари пешбинии қонун суд метавонад шахси ҳуқубвайронкунандаро вазифадор созад ки ин зиёнро чӣ ҷуброн намояд ана акун суд ба қонунгузор якчанд критерияҳо мондагӣ яне гуфтааст ки вақте шахсро мисол ба ҷавобгарӣ мекаши мегяд шумо мегӯяд ҳангом муайян намудаи андозаи ҷуброни зиёни маънавӣ суд пеш аз ҳама дараҷаи гуноҳи шахси вайронкардаи ҳуқуқро бояд муайян кунад то кадом дараҷа ва қдам ҳамин нодуруст маълумотҳоро паҳн намудааст не бад дар паҳн намудани маълумотҳо вай гунаҳгор аст ё нест анин чизро бояд муайян кунад дар суд ин чизо исбот кунадки вай гунаҳгор бошад агар гуноҳ набошада надониста рафта бошадаин чизо дигар мешавад бо аака ё ин ки ҳолатҳои дигари қобили таваҷҷуҳро баназар мегирад не дар инҷо чиро моа ба назар гирем ки бо кадом ҳолатҳое ҳастанд ки мисол ҳамун азобу шиканҷа ҳамонро чи зиёд кардан мисол дакадодар рӯзномаи ҷумҳуриӣ баромадми ноҳиявӣ баромадми дар сайти интернети чоп шудми ин чизоам аҳамият дорад бароа чӣ қадаре ки мисол ба хонанда зиёдтар агар пан шавад агар аҳамон қадар азобу шиканҷаи рӯи вай зиёд мешавад баро и ки одамони зидалакои фаҳмиданд вайро исол бинобар амин ибо бояд чи мо аҳамият зиёд дорем инчунин суд ҳамчунин бояд дараҷаи азобу шиканҷаи ҷисмонӣ ва рӯҳи марбут ба хусусиятҳои инфиродии шахс ардидаро ба назар гирад ин чиро дар назар дорад ман гуфтам ки мисол шаҳрвандони ҷумитоиион дар ҷомеа ҳама якхела мавқеъ надоранд а одамоне ҳастанд ки баурубонд ҳастанд одамоне ананд ки мисол вакили мардумӣ ҳастанд мисол дар парлумон мисол ё ин ки аъзои ҳукумат мебошад мисол ё да мақомотҳои ииҳуқуқ кор мекунад мисол ё шаҳрвандони оддӣ ҳастанд мисол ин ҳолат меам чи суд ба инобат гирад ки ба кадом субъекти ҳуқуқи муносибатуда вайронкунандани ҳуқуқ расонда шудааст не ҳар шахсро ба тариқи инфиродӣ бояд ки ва баход диад ян б гуфтем агар шахс чи қадри манса баландобрӯяш баланд бошад ва вақте ки ва таҳқир мекунед ёин ки чандшрапаш мезанед эътибори корияшро паст мекунеда обурӯяш пастешад азоби шиканҷаа зиёдтар мешаад нисбат ба он шахсе ки дар яко мисол дар хоҷагиои деҳқонӣ кор мекунадин эътибор намеагуфтастиол а вақте шахсе ки таҳсилоти оли дорад در جامعه یک موقع معین داره و برای با کوی سختتر میرسد از اون شکنجه و از اونجا تا حتی ها در این بعضی حالات و با سختی دل و با کسلی های همین بلندی گرفتار شده وفات کرد دیگه برای اینکه گفتم که قدر ناموس ننگ و ناموس شان و شرف از همه چیز بلند است برای انسان برای می با پول خریده نمیتونید شان و شرف و ناموس شخص رو و هر کس این خودش در جامعه خودش به دست бо мавқеи худаш бо корҳои худаш бо фаъолияти худаш ин ҳар касба алоҳидагӣ ба вуҷуд мебиад ин мисол ба қонуну ба фармону ба санъатҳои меорӣ дода намешавад обрую шаъну шарафа агар дар ёд дошта бошатоҳатто президент ҷмурии тоҷикистон онам чандин маротиба дар суханрониашон гуфтанд ки ман бо фармонам ба шумо вазифа метиҳам набошад ба шумо шаъну шарафу обуру дода наметонам ман ва худоатон дар вақти фаъолияти кориатон ба дастёрд аҳамият доради чизм сарвари давлатам ба ин чиз таваҷҷуҳ зоҳир кардаутан ки бояд оброи эътибори худатон дар ҷомеа бояд гиред ки дар назди халқ шумо обри худатонмуаян кунед яъне ин ба ҳар як кас фардӣ мебошад ҳар кас худаш дар ҷомеа мавқеашро муаян мекунад ки то каон дараҷа ва чихел инсон мебошад чи хел мутахассис мебошад ба халқ чи гуна хизмат карда ба ватан чикоро кардасол ин чизо ба ҳар як каси инфиродӣ мебошад ومان از مضمون ماده 171 کد درستی جمهوریت تاشتن مستم مستقیما برمیاد که مفهوم زیانی معنوی تنها نسبت به شفخون واقعی اثبات برده می شود درخت درختم در, در دولتی شوروی هم خیلی میگفتند که این همین شخصی که درک کرده تواند و همون شخص بعد ضرر معنوی میبینه زیانی معنوی هیز نباشه در کد درستی مو میگن که اتیباری کلی کارخانه هایم مثال حفظ کرده شود яне онҳом мегӯяд вақте ки эътибори кори як корхона пастмешгд эътибори корипасмешадагар корхона беасос иоол молҳои истеҳсоркунанда вайро ио паста эътибори кориашон паст мешавад акнн хеле баҳснок ҳасти вақте ки акнун олимо мегӯянд ки агар вай ҳис карда натавонад азоба шиканҷа мегяд азоби рӯя чи хел ва мегяд азоба шиканҷа мебинад корхона мегӯяд ва шахси ҳуқуқи мегяда ягон ҳиссиёт надорад наошад дигар гурӯи олимон мегӯянд ки не дар онҷо гурӯҳи коллективи ҳамон корхона азор шиканҷа мебинад аз инад бо як мантиқ дига бо вуҷуд мебояд ки дааа корхона коллективи калон кор мекунад вақте якҷо мегӯяд корхонаи шуодкорхонанаише дар рӯзнома ае вайкардан дар сайти интернет бод корхоначо молумолҳоиа зарарноку бесифат истеҳсол мекардамисол ава одам таъсир мерасонад ва вақте ки худаша кор мекунад истеҳсол мекунад яне бинед ки эътибори кории ҳамон шахс дар маҷмӯъ ба корхона мебуяд на бинед ан ами хел олимо ҳамин баҳсо кабоаминчизро дохил кардан ба кодекси гражн гуфтан ки эътибори кории амин шахсони ҳуқуқиам ҳифз карда шавад чунки дархтаам дар онҷо коллектив кор мекунад а коллектив бояд ки худашро ҳифз кунад бо эътибори кории корхонаша бояд донад мисол имрӯз корхонаои шахсӣ ҳастанд мисол ки ва мисол як шахс метавонад корхона таситад мисол ёин ки хоҷагиҳои деҳқонӣ мисол چه خیل باید خیلی چه خیلی نمیکنیم. نمیکنیم. سو بینو برای اینا مندان خیلی باسلام میشه. اما حس این چیز نمیشه. بینو برایمی بود دانشی اون که در حالتی که زیانی مانی این چیزی با شخصانی حقوقی نیز جبران کرده میشن. مفهومی میان در اولی همچنین از دست دادنی ابرو و اعتباری کاری بررسی انا آنا بینو برایمی ابروی با شخص دارد، اعتباری کاری با همون شخصانی حقوقی دارد. бинобар амирӯз дар кодексадар таҷрибаино шуда истодааст вақте корхонаоро беасо бадном мекунанд исол молоекиа истеолкунадакунад пас мезанадилдар н олата уқуқи ифз кардани обруи эътибори кори худашондоад дигараш ҷуброни зиёни маънуи ҳамчун усули ҳифз маблағи устувори пули мебошад ки аз ҷониби судякдафана ситонда мешавад вобаста ба шахсиятиабида و معلومه و تحصیلاتی جوی و در جامعه عذاب شکنجه که جسمانی که و چل کشیده است ای روحی که و کشیده است همین ها رو بینابرده سود بچی یعنی مبلغ استواری یک دفنی پولی به فایده و میرونند که در چونی حالا این یکی از راهی حفظ همان حقوقی شخصی غیر مالکی میباشد انا کن یک چیز رو گفته بانیم که ما дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон дар моддаи 135 ва 136 ҷавобгарии ҷиноятӣ барои таҳқир ва тӯҳмат пешбинӣ карда будем ки ҳангоми мисол таҳқир кардан ва ё туҳмат кардани шахс онҳоро метавонистан ба ҷавобгари ҷиноятӣ кашдан вақте ки федератсияи расмия аз кодекси ҷиноятиаш ҳамин дур моддаро хориҷ кард тоҷикистон гуфтанд ки ха мана акнун давлати пешрафта мо бисёри қонанҳоморо аз ҳамонҳо мисол истифода карде мисол эҷод менамоем моям гирифтем аз кодекси ҷиноятимо хориҷ кардемб амин ду моддаро туҳмат таҳқир ана баъд аз як сол баъд аз ки ҷомеаи ҳамин россия ба дод омад ва ё гашта барқарор кардан моддая ҳамин таркиби ҷинояти гашта барқарор кардаа در تایگستان همین ترکیب جنات ها برقرار داشت. تا امروز امروز همین جنات ها جنات در اختیار می شود اینها وقتی گفتم که امروز قدر ننگ ناموز و ناموس شان انسان از حیات از بلند می استاد بنابر همین ما این رو خارج کردیم خیلی شد این چیز باید اكو من باوری دارم که در اینجا ما با همین چیزها رو باید برقرار کنند که برای پیشگیری نمیدونی اوقیبتی وزنی аз ин ам ҷиноятҳои содир мишуда ин хеле зарур буд н туҳмат кардантаҳқир кардан гуфтем к ин хеле чиз гандаас одамба нангу номусаш аз ҳама чиз баландас дар ҷомеа бинобар ҳамин баъдес ки ҳамин чизоро мо хориҷ кардем дар кодекси граждни мода 74 прим кабул карда шуд ки он ҳифзи шаҳну шараф ҳангоми тӯҳмад ё таҳқири шаҳну шараф ва эътибори кори ҳангоми тӯҳмад яъне дида дониста паҳн кардани маълумоти бардурги шаҳну шараф ва эътибори шахсии дигарро паст мезанад ё таҳқир яъне беадабона бо алфози қабеъ паст задани шаҳну шараф ва эътибори шахсии дигар тибқи талаботи боди 17в 174и кодекси граждани ҷмритоикитон мебошад дар навбади худбаъдаз قرار پلنوم سودی عالی قبول کرده شد در باری تجدیب سودی آید به تدیر دمانده میور های چی؟ شراب شان و شرف و اعتبار کاری در آنجا خیلی یک قرار پلنوم خیلی یک سندی خیلی خوب قبول کرده شده گی پر را قانون در آنجا معنی داد کرده گی من توصیح میدهم که به همین تماشا بینانو که از قرار پلنوم سودی عالی استفاده بدن که و در حقیقتن هم паҳлӯҳои гуногуни ҳифзи шану шарафро ашанушараф ва эътибори корро дар оно нишон додааст бинобар ҳамин умуман худаш гуфтам шану шараф ин эътибори корӣ ин чизои хеле нозук аст умуман ҳама чизе ки ҳуқуқҳое ки ба инсон ба шахс вобастагӣ дорад вайҳо хеле нозук мебошанд бинобарин вақте ки бо ин ҳуқуқҳо сарукор мекунед бояд мо хеле ч бояд ҷиддан бо масъулият од рафтор кунем ки ин ё он уқуқро ч поймол накунем дӯстони гиромӣ ба андешаи мо суҳбати имрӯзаи мо барои шумо як роҳнамое буд мо бовари комил доем ки шумо аз он истифода бурда барои уқуқҳои худро ҳимоя намудан кӯшиш менамоед барои ҳимоя намудани ҳуқуқои дигар шахсон шумо онро истифода менамоед چونکی حقوق شخصی غیر مال و ایمای آنها در تجربه سودی خیلی زیاد هستند امروز هر یک شخص می خواهد که خود را از آن کردارهای غیر قانونی که از جانب دیگر شخصان صادر کرده می شوند و شخصیتی آنها را پایمال می کنند شما می توانید چی از اینها استفاده برده برای حمایت آنها درست استفاده ببرید و این صحبت امروزی ما برای شما یک راهنما یک دستور به حساب می تشکر و دقت تام